ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат, саломат, хонобод, сарбаланд ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. Касоне ки меҳмон буданд, падилиса кунед барои ки наворҳои мо камтар бо панҷшанд дигар бародаронам тамошо кунанд. як таи лайка дареғ надоре. бародарони азиз, мо баҳри шумо дута буғизи хушрӯро навор мекунем, мепартоем, тамошо кунед, камтар маълумот метиҳем дар бораи моло. мегзарем ба масъалаи нархи навоҳшон. бародарони азиз, ногуфта намонад ки моло қарор доранд дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон бародарони азиз 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, бародарони азиз, метавонанд ки биёянд дар хона айпеши молоро бибинанд. анами рақами номери яги моҳи бародарони азиз, моҳи август, аввалои август 8 10 август бордор кардагиаст. соҳиби шамихели мора гуфт я бародар буд. мол 5 моҳагира буд кестай бародарони азиз, 6 моҳагиш медурия буғизиш, клеш ғавсай, мол дандони калон партуфтаги нест, дандонои гусалагишай, стойкаи хуб дора бародарони азиз, даст пои ғавси хушрӯай, синаи шам чочи пари фасонам дора. иншоалло ки аҳлакам ҳастак. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. як таи лайка баҳри ҳамин моли мо бизанед. рақами номери як ном бародарони азиз, хушрӯ тамошо кунед. хел стойкаи базеб дора. моли хуби хубай. худованд касеро насиб карда боша. мол беҳтарин молай. ҳозир мо масъалаи аҳлиш ҳамаша нишон метиҳем. мол аҳлакай синаи хубам дора, чочи пари сафеди хушрӯ дора. ина бародарони азиз тамошо кунед. хушрӯ чочи пари мола беҳад синаки фасон дора. бародарони азиз, ина масъалаи синав ҳамаша бубинед. беҳад мола ки синаву хушрӯам дора. айқафҳошам ҳозир нишон метиҳем. як камтар кашта айқафҳоам бубинанд мола бародарони азиз. мол беҳад мола ки ба зебаи стойкаи нағз дора. 4 кунҷа мола пас пеш ягай. мо як-ду рӯз пеш бародарони азиз ҳамин форма як тайга савдо шид. бисёри бародарон хоҳиш карданд ки ҳамин хели мо шид партода мо харидорӣ кунем. ин мол назар ба умул бародарон аст, хела фарқият дора ба қувватаи ин мол. калонии вазн ҳамааш аюда фарқият менам. хушрӯ тамошо кунед подписчикони азиз. як тайлака дареғ надора. мо иншоалло ки беҳтарин бошад. мол хушрӯ амиқа мешавад. подписчикони азиз, ҳамин рақами яги мо нархаш 15500 сомонӣ муомила дорад. дастафка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ройгон аз ҳисоби канали мо мешавад. бародарони азиз, касе чӣ фикр ақида дорад дар зери комментария бинависа. чӣ моле дар коршам боша, иншоалло дастрас меёбад. ғайри гоҳи душо бародарони азиз. ғанаҷинои хубам дорем. иншоалло як ғанаҷини шведӣ дигарам дорем. айёда бузбалай, айёда бақувватай. насиб кашем ки кироам навор кунем бимонем. не ки бародарон ногуфтананд ки мол қисире биқано рафтай. хела ғанаҷини бақуввати ҳамин шведоша иншоалло бе таъриф бе ягон ваҳм муоҳима. 15500 сомони муомила дорад. дастафка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. мегзарем ба рақами номери думо. ина масъалаи раҳгардишам бибинед бародарони азиз. беҳад як бор дига товуштис раҳб гарда. иншоалло ки ранги аспай байталай байтал аспи бизӣ. подписчикони азиз, рақами номери димо анами молай мол бақувватай дута дандони калон биродаги. як бор қав дандоношам нишон метиҳем бинам бародарони азиз. баъзе бародарон мегӯянд ки и калонсолай, и ҳоли зоидагия, хеле мегӯянд. бародарони азиз, мол зоидагӣ нестай. подписчикони азиз тамошо кунед. иншоалло ки дута дандони калон дора. ҳамаи дандонош майдаанд. мол но зоида ғанаҷинай. хушрӯ тамошо кунед. моли бақувватай танадора. иншоалло ки попари хубам дора, стойкаи хубам дора. хушрӯ тамошо кунед. мол бақувватай хеле моли майда хел нест бародарони азиз. хартасинаи хубам дора, синаву пари хубам дора. иншоалло хушрӯ тамошо кунед. мегзарем ба масъалаи аҳлишам нишон метиҳем. иншоалло ки беҳад гардани хуб дора. ҳамин мол стойкаи хубам дора. як тоб хиҷам бародарони азиз тамошо кунед. мол иншоалло ки беҳтарин молай. подписчикони азиз, ҳамин молам 5 моҳагиша буд кардаги 6 моҳагиш дуромадаги моло 5 моҳагира буд кардагиянд 6 моҳагишон медуроянд. иншоалло ки ҳозир як бор масъалаи синав ҳамаша нишон метиҳем бибинед. подписчикони азиз, ина масъалаи аҳлиша бибинед. иш беҳад аҳли бадай чочпари хубам дора. ина
сина хушрӯ дорад, чӯчакҳои фасон дорад, сина сабсафед. Иншоалло ки моле ки ина бо қафошам мегзарем, халтасинашам нишон метем. ина чӯчпаша тамошо кунед, қафорам ҷадма синакҳои хушрӯ дорад. чӯ ина бо тамошо кунед хушрӯ. ами халтасина ами қамиша мола иншоалло и ҳам ай пеш сина дорад, ҳам ай қафо. пешам халтаи синаш хушрӯ, ина масъала чӯчпаш аҳлиш беҳади беҳад аҳлакай. дамоло камдӣ дида намеша бародарон азиз. стойкошанам нағзан, моли дарози бақувватам ҳаст. стойкаи хушрӯи хушрӯ дорад. бирая ҳуй раҳ бигарда, раҳгаришам бибинам. мошоалло стойкаи хуби хуб дорад. номери раг нигах кунед. беҳтарин стойка дорад, беҳтарин мола иншоалло. кар сера худо насиб карда бошад. бирая каш дар раҳ бигарда. иншоалло ки пушташ сафедаи бародарони азиз, пӯҳош арқашам камтарак ҷои сафедӣ дорад. баъд як точка пешонишам сафедӣ дорад. иншоалло ки ам хеле моло худшон нишонаи тиёра меяд. бародарони азиз, рақами дуи мо 14700 сомонӣ муомила дорад. 14700 сомонӣ бародарони азиз, ногуфта намонад ки бикаш бариу ай параш. ногуфта намонад бародарони азиз ки моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. касе ки якҷоя савдо кунад иншоалло муомилашо бо хубтар мешавад. касе да ки яктарам дар кор бошад занг бизана харидорӣ кунад. дар охири навор бародарони азиз, якҷоя як дуои хайр бинем ки худованд ҳамаоно барои ростгӯят кунад, тавфиқи дар бандагӣ насиб гардонад. ризқи ҳамаи мо шуморо аз хазинаи ғайбиш ай ризқи ҳалол ато кунад. камам боша парвардигор ба баракат чабтамон насиби ҳар диморорам беҳтаринанд. ҳамо бародаре ки дар ғарби мусофириянд, парвардигор ҳамашона барори кор сарбаландии хонободӣ насиб рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда худо ҳофиз.